табибони шабакаи ёрии таъҷилии шаҳри хоруғ дар сатҳи пеши мубориза бар зидди сироятёбӣ ба ҳар гуна бемориҳо қарор дошта ҳангоми муроҷиати маризон аз эҳтиёт кор мегиранд ва бо истифода аз либосҳои соҳавӣ ва дигар лавозимоти ҷойдошта барои сокинони шаҳру ноҳияҳои вилоят хизмати шабонарӯзӣ доранд. тӯли чанд рӯз мешавад ки аз тарафи соҳибкорон ва шахсони хайрхоҳ бари пешгирии бемории сироятии коронавирус ё худ COVID-19 кӯмакҳои ҳамаҷониба ба ин муассисаҳои тиббӣ ва кормандони ҳифзулсиҳат расонда мешавад. шабакаи байни ноҳиявии ёрии таъҷилӣ аз зумраи чунин муассисаҳое мебошад ки бари солими сокинони вилоят шабонарӯзӣ кору фаъолият мекунад. гарчанде ки шабакаи ёрии таъҷилӣ дорои 10 мошини коршоя мебошад, вале бар асари хуруҷи бемории коронавирус ё худ COVID-19 наметавонад ба тамоми сокинони шаҳру навоҳии вилоят ёрии аввалии худро расонда бошад. зеро дар як шабонарӯз беш аз 83 ҳолати зангиёрӣ аз ҷониби сокинони шаҳру ноҳияҳои вилоят қабул карда мешавад. бари пешгирӣ намудани аҳолии вилоят саривақт ба муолиҷа фаро шудан ин навбат аз тарафи баъзе сокинони шаҳри хоруғ бари расондани кӯмаки саривақтӣ ба шабакаи ёрии таъҷилӣ шахсони хайрхоҳ бо воситаҳои нақлиёти худӣ шабу рӯз дар хизмати мардум қарор доранд. дар баланси шабакаи ёрии таъҷилӣ 11 мошин, лекин аями 11 мошин 10 коршоям ва якташ корношоям. дар симои раисе бод барои ҳамаи мақомотҳои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ чӣ шаҳру чӣ вилоят сад ташаккур ки то ҳамин рӯз мо бесӯзишворӣ намондастем, бедоруворӣ намондастем, бо либосҳои махсус ки барои ҳамин касалӣ аст 95% таъмина. ба ғайри ин ихтиёрмандони маҳаллаи Сайфулло Абдуллоев мода ёрдам мекунанд. барои онҳо сад ташаккур. дар робита ба ин иқдоми хайрихоҳи сокинони шаҳри хоруғ инчунин баъзе сокинони вилоят ҳамарӯза кормандони ёрии таъҷилиро бо хӯроки гарм низ таъмин менамоянд ки боиси дилгармии кормандон дар ин вазъияти имрӯза дониста мешавад. аз рӯи иттилои сардоктори шабакаи байниноҳиявии ёрии таъҷилии шаҳри хоруғ дар баробари ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз тарафи сокинони маҳаллаҳои ОПД ва Сайфулло Абдуллоев бари пешгирии ин вабои аср пайваста кормандони шабакаи ёрии таъҷилӣ бо маводҳои тиббӣ аз қабили либосҳои махсус, дастпӯшакҳо ва дигар маводҳои ниёзи аввал таъмин гардиданд.